соли 2014 ширкати Shiver International тасмим гирифт ки дар кишвари дур аз Фаронса, Тоҷикистони офтобӣ бо дастгирии сармоягузорони ватанию хориҷӣ, Бонки Аврупои таҷдид ва рушди Бритониёи Кабир ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Евразияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкати Shiver Тоҷикистонро таъсис диҳад. Ҳамин тавр аввалин гипермаркети Ашан дар Осиёи Марказӣ бо иштироки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода супорида шуд. امروز برای شرکت ما روز فراموش نشونده است چون که ما در این روز دو مغازه گشوده میکنیم. این در تاریخ شرکت اولین مرتبه است که در یک روز دو مغازه گشوده شود. این مغازه ها تحت فرمت B1 گشوده میشد، یعنی که به معنای فرانسوی بیان معنای خوب زور دارد. ما تحت همین فرمت با میزاجان محصولات خوب، خدمت رسانی خوب، مناسبت خوب را پیشنهاد میکنیم. از روی سیاست تجارتی ما یعنی که محصولات ها همیشه باید که صفت خوب داشته باشد، تر و تازه باشد. ما کوشش میکنیم که با تحویلگران محلی همکاری کنیم و با میزاجان هر روز محصولات های تر و تازه و صفت خوب پیشنهاد کنیم. شرکت تصمیم گرفته است که برای دور و دراز فعالیت کردن به تاجیکستان بیاید، چون که اینجا دستگیری حکومت، دستگیری مقامات های محلی خیلی برای سرمایه گذاران خوب است. аз оғози ифтитоҳ дар Shiver Тоҷикистон 331 корманд фаъолият менамояд ки аз он 3 нафарашон мутахассисони хориҷиро ташкил мекунад. Shiver соли 1871 дар бургони Фаронса бунёд ёфта фаъолияти қавии худро рушд медиҳад. Бо мақсади баланд кардани рӯҳияи истеъмолкунандагон, Shiver дар соли 2013 бренди нави B1-ро яъни Zoro ташкил мекунад. имрӯз ду мағоза бо номи B1 дар ноҳияи Сино ва Фирдавсӣ ба истифода дода шуд, ки барои мизоҷоне ки дар ин ноҳияҳо зиндагӣ мекунанд барои харид хулай аст. B1 барои аввалин харидори худ тӯҳфаи арзандаро тақдим намуд. мағозаи Ашан, молҳои Ашан беҳтарин молҳо аст. ҳама качеси, ҳама якум сорт, ҳама молҳои хуб. ма якум харидори магазини B1 ки намедонистем ки ман хеле ҳамин рӯз фирӯз мешам. хайр, раҳмат ба магазинитон. мағозаҳои B1 сехҳои истеҳсолии худро дошта кӯшиш менамоянд ки маҳсулоти босифат ва тару тозаро бо нархҳои дастрас пешкаши мизоҷон гардонанд. Сегодня я и моя команда, мы очень рады, нам очень приятно, потому что всегда открывать один магазин, это для нас очень важно, очень приятно. И сегодня открываем два магазина B1. То есть очень редко бывает, почти никогда, но мы сделали с командами, команда очень много работала в последнее время, чтобы мы могли открывать во время. Наша задача очень проста. Мы работаем для покупателей, и наша задача каждый день это предлагать самый большой ассортимент по низким ценам. ифтитоҳи чунин марказҳои савдо боиси пур намудани ҷойҳои корӣ холӣ гардида ҳамчунин барои ғанӣ гардонидани буҷаи давлат мусоидат хоҳад намуд. гузориши Саидаи Раҳимӣ, Муҳаммад Набии Мирзораҳим, Хабар, Ҷаҳоннамо.